Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, хуш омадед ба канали ман. Духтарои ҷама чӣ кардистам? Ҷама навистам барои моҳи шарифи Рамазон. Медонед ки ай пеша ма ҳаминҷа навистестам ки медонед ки рӯзи дар рӯз мо ҳар рӯз бигем дар кухнеем, хӯрок мепазем. Барои ҳамин дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон мо рӯз дар кухнӣ набестему, фикр накунем ки чӣ пазем напазему. Пешакӣ фикр кардам ки нависам. Мисол якум рӯзашта чӣ нависам, якум рӯзашта чӣ тайёр кунам, дуюм рӯзашта чӣ тайёр кунам. Ҳама хӯрокҳое ки мехоҳам ки тайёр кунам нависам пешакӣ. Барои ҳамин нав навистеста будам, бо фикр кардам, гуфтам биё шумора қатъин бигирам. Ма инҷа чӣ навистестам духтаро? Якум рӯз навистестам барои чӣ хӯрок тайёр кунам. Якум рӯзда шӯрбо навистам, шӯрбо хом шӯрбо навистам. Дуюм рӯзашта дамлама навистам. Мисоли фикри худтонай, чизе ки мехоҳед ҳамро нависем. Якум рӯз, дуюм рӯз кардагим, сеюм рӯз кардагим, дар поёнаш менависам ҳамихел. Метавонед ки шумо хушрӯ карда мисол чоркунҷа хатак кашида нависем. Сеюм рӯзда мисол мехоҳед ки шакароб ягон хел шакароб менависӣ. Чорум рӯзда мастоба. Мастоба чӣ хели мастоба? Мастобаи донагӣ. Мисол инҷа менависам мастобаи донагӣ. Донагӣ. Панҷум рӯзашта ош навистагим, ош мекунам. Шашум рӯзда манту тайёр мекунем. ҳар рӯз мисол шуморо я авқот намефурад, ҳар хел мефурад. Барои ҳамин фикр мекунем ма чӣ кунам ирӯз, чӣ накунам. Ҳафтум рӯзашта питса ҷамъ мекунам. Духтаро ҷамъ мекунам. Шӯрбоқатӣ навистагим, шӯрбоқатӣ. Бо ҳаштум рӯзашта навистагим ки галупси навистагим. Поёнашда ҷамъ кардагим шир. Якум шир мехӯрам, дуюм ҷамъ мекунам галупси. Бояд ҳарчима мисол бифаҳмам ки ҳами бега ҳамиёай. Нӯҳум рӯзашта пелмени тайёр мекунем. Мисолда шумо чизе ки хоҳед ҳамонро нависем. Даҳум рӯзашта бо шӯрбои донагӣ, шӯрбои бо ягон лӯбӣ медозе, наск медозе, и вобаста ихтона менависем намихи духтаро. Баъд мехоҳед ки ягон хел ширинӣ, ягон хел пирог тайёр мекунем. Поёнашда пирог менависем. Якум рӯзда авқотамонро навистем. Ака пирог ягон хел ширинӣ менависем. Дуюм рӯзашта агар якум рӯз шӯрботон мондагӣ бошад духтаро, минус мекунед. Дамламаро тайёр намекунед, моҳиро тайёр мекунед, тамом. Баъд ширинӣ да омадем. Дуюм рӯзашта мехоҳед ки ягон хел кекс тайёр мекунед. Сеюм ҳам хел ширинӣ менависем. Поёнашда менависем. Вақте ки духтаро ҳамаи ҳамира навистен, баъд нигоҳ мекунед кани кадом маҳсулот ҳаста ё ки неста. Мисол ҳамин рӯз мо шӯрбо тайёр мекунем. Барои шӯрбои мо чӣ кора? Гӯшт неста. Гӯшт менависем барои харидан. Бо дар дуюм рӯз шумо да чӣ дар кора? Барои дамлама, барои ҳамин мисол капуст дар кора, ягон маҳсулоти дигар дар кора. Мисол менависед инҷа. Ҳамаша менависед, хем менависед. Дар ҷое ки барои харид кардан. Барои шакаробтон чӣ дар кор мешавад? Зелен, чака, мисол чизе ки дар кора дар инҷа ҳамаша мехикада қаторак менависед духтаро. Ҳамаша дар инҷа менависед. Ака барои дуюм ҷошта барои ширинӣ шумо чӣ дар кора? Нигоҳ мекунед ҳамаи ҳамирада. Тухм дар корай, шакар дар корай, ягон маска дар корай духтаро. Ирам ҳамихи қатора када менависем. Касе ки мисол магазин мера, продуктаро мехара меёратонад. Фикр карда намешинед ки ана ман ирӯз чӣ кор кунам, пага чӣ бипазам, чӣ напазам гуфта фикр намекунед, намешинед. Ана ки ҷама омадам духтаро, даҳум рӯзда навистам.
Akı 11 ruzda ина 11 ruzda химикнам 11 рӯзда ҳамаша ки навистем дар холодильника шол мекунем, места ҳамонҷа мечаспонем. Касе ки боша, шавҳартон боша, хонабудагиётон боша, меян мебинанд ирӯз чи авқот ҳаст нест, гуфта чон мебинанд. ҳар вақт шумора савол наметиҳанд ки ирӯз чи авқот мекунӣ ё ки намекунӣ. барои ҳамиқа нависед нағзай духтаро. Аку ман ҳозираш да ҳамиқа навистагим. Чи авқот кунам накунам бо мебинем духтаро. Ман барои шумо нишон додам ки шумо чӣ фикр доред дар ҳамин хеле пешакӣ навистанда. ҳар рӯз фикр намекунем. ҳамихе духтаро. Бо иҷода бо ош менависам. Ош менависам. Ина 5 рӯзда ош буд. Бо хела гузашт, бо 11 рӯзда ош навистам. ҳамихе нависе духтаро. намеқа фикрма ҳозирашда дар шумо гуфтам. ай фурсат истифода мебарам ҳамаи шуморо ба моҳи шарифи рамазон табрик мекунам. намеқа ки духтаро ки навистен, ҳоли бо ман фикр мекунам дигарошам менависам. миёрен дар холодильник магнит қатем мемонен, мечаспонен. медонен ки ҳар рӯз мисол чӣ хӯрока пухтан дар кор, чӣ пухтан дар кор неста, чӣ маҳсулот мераса, чӣ намераса, уже аллакай медонен. барои ҳамин духтаро шумо ҳам фикри худтона нависен. намехе духтаро. қиде? мо беру буромадем. Я буду авой туза бухӯрем. Беру буромадистем. бутылка об гирифтам. мешавай қабудавем. дар хона шита-шитара. ҳарбе мешикӣ. Оста. Пошли. Где? Рафтем вот там. Махкама инҷа махкам. Второй перстень ки мо дар карантин нест, ҳастай карантин фақат. Мерим детская площадка. Герди доми мо махкама ҳамаи хеле решёткаи диде. Беги миячка. Решёткаи ҳама. Бра бинша машина я. Барои ҳамқа. Ихе калона герди доми мо. Чиқа калона дута ҷои детская площадка дора. ҳамара маҳкам кардаган. Найде инҷаш ҳам маҳкамай машина мондаган. Иҷош маҳкамай ҳама. Гирд қати бар решётка ҳамара маҳкам кардаган. Барои ҳамқа мо метавонем ки бироем. Фақат ҳаминҷа да маҳкам кунем. Дига площадкаро маҳкам кардаган. Ай площадкаи моро не инҷа ята детская площадка дорем. Бо уҷа калоншаса. Уҷа намерем тарафи беру буромадиста. Рафтем детская площадка. Инҷа ҷои берун мона ина маҳкамиш. Пойдем сюда, пошли. Афушон мерави. Чай ба? Мама бубкач. Қабуй хушудура. Рафти. Чой мадам тақатим одан назив нагаби аллафай. Глосай. Зив. Гарантар шава глуха, моқа бисёр меша инҷа ки. Чиқа хушрӯ мекунанд. Ҷанара. Биё. Боло бро вика. Ман хидом мекунам. Боло бро. Метани? Биҷиқ. Ошик. Ҳадис қатӣ медорем. Биё.
بگی بیا میا چیکم کن چی بگو؟ Thank you بگو بیا گرینده تونم کجا رفتی؟ یو رو بگی سماکت Teraz با پدیز میبرویم که بی فراشوینه رفتی برا ایش بو برا بیا بطرو میگی رفتی هیچ بی فراشیدن ای برومدنه Ой, кудара. Ой, кудара. Ой. Öftü. Vuramadım. Bir yerine bineyim. Besen Özü. Şuraya bak şuraya bakayım. Dur. Hop. Hadi biraz. اومدیم второму обеду اومدیم برای вега ҳач тайёр кардам барои вега гречка тайёр кардам гречкаи малакай тайёр шид ҳеч хуш омада гречка иҷа бошад духтаро ма хамир ка доштум намихе ранги хлебари да лист мондум шуна ҳозир мепаза духтаро дидин ма ранги хлеб мекунам маска кадан да мисолчи кадан да хушрӯйда иҷа боша озир ин сетаи дигашам рӯ гирифтеста ёшам мемонам Второе хиноноимо пахт. Грифтам ҷабачи малакай. Мис шашка серед неканда. Немихе омадан. Дар нушанг булочка омадаги. Штош. Нечхам лойва. Чхам лойва хшрой. Ой. Нишка намази. Нече химулаи майдахтаро ада хамирш намиқа хамир ду коса об андохтам кам тарак шир дружа намак меандозӣ михе дахтаро барои саҳар мебри тунак маска меша ки дарунаш намеша булочка надо.